салом тамошобинони муҳтарам хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 28и март ман хиромон бақозода тақдим мекунам ба назар мерасад ки рӯзи ҷуъа рақобати деринаи аъзои ҳизби демократ дар вилояти суғд ба поён расид равшан аҳмадов раҳбари пешини ҳизб дар ин вилоят бо пахши изҳороте гуфт ки бо сабаби ба гуфтаи ноадолатиҳо аз узвияти ҳизб канор меравад ин дар ҳолест ки рӯзи 28 март дар суҳбат бо радиои озодӣ раҳбари феълии ин ҳизб дар вилояти суғд абдуҷаббор юлдошов гуфт ки нишасти матбуоти аҳмадов дар моҳи феврал як амали худсарона буд ва баҳси раҳбарони бахшро бояд мақомот қазоват кунанд ба хулоса омадем ки мо бояд ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ расман муроҷиа кунем то ин ки мӯйро аз хамир ҷудо кунад чунки воридшуда дохили бино худсаронакаита امیده، امیده از است داخل شده برگزار یکی از حزب‌های های نفوذ مخالفین تاجیکستان بعد زندانی شدن رئیسش محمد روزی اسکندرف در سال 2005 و گروه ها تقسیم شد و موقع خود را از دست داد منقیدان میگویند که این حزب در نتیجه رقابت‌های داخلی حزبی و هم دخالت حکومت به این حال گرفتار شده است як духтари сокини кӯлоб ки машғулияти ӯро дар хориҷи кишвар мақомот мавриди шубҳа қарор доданд тоза ба ватан баргашт ва тамоми овозаҳоро дар атрофи исми худ рад кард мастона насруллоеваи сиюяксола мегӯяд ҳеҷ гоҳ бо фаъолиятҳои иртиҷоӣ ё террористӣ машғул нашуда ба покистон ҳам сафар накардааст шарҳои хориҷа рафтан ки با مثال با زیارت با خوندن با او مقصد رفتم اما در تاجیکستان آوازه های زیاد شدن که او با شوهر بر آمده است او در اون ملک ها هست با توجکستان بر نگرده همه اینا همش دروغ است من با علاقه داشتم با تلفنی علاقه با برادرم برادرم گو که همی خیل آوازه ها همی خیل شده است من باز برگشته آمدم اسم تنها دختره در فهرستی 11 جوان بیرون از وطن ماه شد مقامات دینی کلو با شبه گفتند که мастона метавонад дар вазиристони шимолӣ дар иртибот бо гурӯҳҳои экстремистӣ қарор дошта бошад додгоҳи иқтисодии душанбе корхонаи тоҷикмармарро ки ба соҳибкори маҳкумшуда ба зиндон зайдсаидов тааллуқ дошт ба ҳисоби вазорати саноат ва технологияи нави тоҷикистон дохил кард ин тасмим тибқи аризаи даъвогӣ оҷонсии зидди коррупсия ва бидуни ҳузури худи зайд саидов гирифта шуд корхонаи тоҷикмармар ҳанӯз соли 1992 аз ҷониби саидов харидорӣ шудааст худи зайдсаидов декабри соли 201с дар паи муҳокимаи ба гуфтаи вай ноодилонаи додоӣ ба 26 соли зиндон маҳкум шуд бо рушди фанновариҳои навини мухобиротиву наворгирӣ касби замоне сердаромади аксбардорӣ дар тоҷикистон мавқеашро аз даст додааст ҳоло шумори хеле ками сокинон аз хизмати аккосони касбӣ истифода мекунанд тавре худи аксбардорони ботаҷриба мегӯянд рӯзии онҳо бештар аз аксҳои супоришӣ барои асноду ҳуҷҷат ва ё пӯшиши маъракаҳои вижа ба даст меояд барои дарёфти аксҳо ва наворҳои касбӣ ва ҳамчунин хабарҳои бештар ба сайти интернетии радиои озодӣ шабакаҳои иҷтимоии фейсбук твитер yютub ва ҳамтелефони ҳамроҳи худ муроҷиат кунед